ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 11 октябри соли 2023 мебошад ва мо қарор дорем дар замини ниҳолхонаи акаи ҳоҷи Абдулло ва мо қарор дорем дар пеши ниҳолҳои кишмиши беҳамто, яъне аватар. ҳамн ҷӯяра бинед чӣ хел рафтагӣ 60 метр. анам хел акаи мо ниҳоли аватарро парвариш кардааст. баргҳои аватар ин модарзод ҳам хел тирамоҳ сурх мешавад ва ино бинед ки аллакай чӣ қадар ғафз шудааст. ҳамин ниҳолҳоро акаи Абдулло дар фурӯш мемонад. нагуфта намонад ки ман қаламчаашро таъмин карда будам. акаи Абдулло меҳнат карда сабзондан ана чин мекунанд. акаи Абдулло чин кунед кани ҳамин ниҳоли шумо чанд метр буромаде? чанд? дуни метр шудааст ҳамин ниҳоли шумо ва шумо чанд метрашро мефурӯшед вақти фурӯхтед харидор ба доданда? ҳамин 2 метрам ҳамин чанд қайс фурӯшед ака? ман шумо не ман қаламчиша ба шумо мисол чӯш расидагӣ набуд ёки мана инуш нарасида буд. ҳамин 1 метр чӯй расидагӣ гарантия қатӣ ки мисол ҳамин рафта агар ки 4 чашмакша агар бурида шинонад ҳамин 4 та дига боз дарахт хадва мисол қаламча ҳамин мегирад. яъне ки шумо 1 метрашро гарантия метиҳед, вай тарафаш тӯҳфа. вай тарафаш тӯҳфа аз 1 метр болош чанд қади бошад ҳамон харидода метиҳед. дуруст? метиҳед. ман қаламчаша дар шумо айхонаам бепул метиҳам. шумо ина барои мизоҷон мефурӯшед. майляш ягон ҷоша намебуред. илтимос ҳамдиёрони азиз, ана инҷа камкам манам қувваи гап задан дорам. барои вай ба шумо ман ҳамин ниҳолҳоро силикон мефурӯшам, чунки боз ман ба ин акам дататсия қаламчаашонро ёфта метиҳам. ин пайванди аз ман гирифтагӣ будед, соли дига мебандад. анаку акаи Абдулло, шумо гӯед ки барои чӣ ин қадар қаламчаҳои шумо бақувват шудааст? ин меҳната бинед, ҳар якташро бастагиани мисол агар чанд та дарахте ки боша ҳамаи ҳамин алоҳида бастага. ин сабабаш чӣ ки ин қадар зур бақувват шуд? шумо чӣ додед? биёгумус додед? тарафа вақтиш пеш ай шинондан биёгумуса рехтем, қаламчая шинондем, баъди вай 4 та чобук кадаге. пеш ай моҳи июн ҳаминоя ахирон бор биёгумус дода ҷӯя кашидан дар ки баъде ки мо мисол иное ки бастем дар даруни кор кардан камтар қимтар мешад. рӯи хотири ҳамин чӣ пору доруе ки метиҳем ҳамина то ҳамон вақта мисол ҳамин корро анҷом додан дар кора. бисёри мардум мисол савол метиҳанд ки чӯа ман ҳамин ангурша мисол ҳосилша ҳамин реклама мекунанд, таъриф мекунанд, ки тарзи парвариши ҳаминам мисол мардум ҳеҷ кардан нишон наметиҳанд. ҳамин парвариш кардани ангури аватар бисёр камтарак қимтарак аст. рӯи хотири чӣ ки ҳаст висакарросли ангуро ҳаст ин як чизҳо. барои ина камтар меҳнати хубтар кардан дар кор ки мисол ина то ин дараҷа расонидан дар кор. ҳамдиёрони азиз, мана ин қадар меҳнати акаи Абдуллоро дидед. ва бинед солдат бурин ҳар якташро бастааст. ин акаи Абдулло чанд дона дар инҷо қаламча ва ниҳол доред? 1000 дона дарахти аватар аст. дар инҷа бод гигант ҳаст, оскар ҳаст, велес ҳаст, ламборҷини ҳаста, камтаракам ки ҳаста. ман худам соли гузашта 400 сомони ҳамин дарахта харида будам. як дарахта кофтем, хутона пурсидем, наёфтем. як дарахта мисол 400 сом худам харидам. имрӯз шуда мо ҳамин ангура 200 сомонӣ кардагем. ҳамдиёрони азиз, ин ниҳолҳо сифатан бениҳоят хушсифат аст. ин агар ҳамин ниҳолҳоро аз ҷояш мо имсол наҷмонем, шумо бовар кунед ин ниҳолҳо мебандад, ҳамаш ба бастан тайёр шудааст. сабабаш анами меҳнат аст. меҳнатро дидед чӣ хел меҳнат кардагиаст.
меҳнат ва биогумус. Биогумус ин беҳтарин мавод барои хӯрокаи дарахт мебошад. ҳозир мо мерем аз биогумусҳо ҷое ки кирм парвариш мекунад аз онҷо ҳам навор мегирем, мепартоем. ҳамдиёрони азиз, марҳамат кунед, ниҳоли аваттарро омада аз кишмиши беҳамто яъне аваттарро аз акай Абдулло харидорӣ кунед. телефонҳои ман ва телефонҳои акай Абдуллоро мемонам. омада яклӯ харидорӣ кунед. мумкин акай Абдулло бо ягон сум гузаранд. имсол бисёр нест. имсолам 1000 дона ва ҳечи барои Тоҷикистон 1000 дона ҳечи ва бисёр одамҳо надоранд ки аватар фурӯшанд ва баъд аз 3 сол баъд из ин 50 сомон мешавад. ҳамдиёрони азиз, акай Абдулло, раҳмат ба шумо барои меҳнататон. инқадар меҳнат кардед ки қаламчае ки яксолае ки шумо ваяш 8 қариб метр шудагӣ буд, инаш 2 метр шудааст. барои ин ба шумо як ҷаҳон ташаккур ва мо мегузарем ба навори биогумусатон. ҳамдиёрони азиз, агар ин навор ба шумо маъқул шуд, шумо ҳамин корро бисёр маслиҳатҳои хуб метиҳед. ҳам доим чизе ки намепурсем, намедонем, аз шумо мепурсем, аз дигарон мепурсем. ин наворое ки дар ин боғ ангур аст, аз он камтарак таҷриба меомӯзем. як маротиба дар муддати 1 дақиқа гап занед ки ҳамин қаламчаро барои нақс тарбият қаламча халба чӣ тавсия медиҳед? қаламчашон нақс шавад, ниҳолашон нақс шавад. ҳамин биогумуса якум пеш аз шинондани қаламча ҳамина бирезанд. баъди вай вақте ки камтар баланд шуд, мо бисёр корҳои таҷриба кардем. метамафос рехтем, мачами рехтем, дидем ки ангуро қоқ шудааст. мо шумо гуфте ки дафтар ба нависон, мо ҳама навистем. ҳар чек биогумуса камтарак ов алдараш кунем, 2-3 рӯз истад, камтарак дига мачами андохта бехшуда ов карда бирезем. ин барои афзоиш хубтар аст. биогумуса овша апара да андозе да танаш бузанед, барга ба қувват мекунад, барои афзоиши ангур хубтару беҳтар мекунад. вақте ки хоҳед ки чӯи ангур сурх шуда хушрӯ бираса, ҳамунам биогумуса обша бояд витамини мана иван ҳаста, бояд дути як плантафол анаминоя камтарак алдараш карда агар андозе ҳамин чӯ расида сурхи хушрӯ мешавад. барои оянда аз ин дарахти хуб парвариш кардан ин кӯмаку дастгирӣ мекунад. ба зимистон тобовар мешавад. тобовар мешавад. плантафол ҳам 3 намуд мешавад. 20 мачави ина барои аввали баҳор ҳаст 15-45 чанд бо ҳастай барои тирамо калсияш зиёдтар аст. 5-15-54 ин 54 кали дорад барои чӯа сурх карда расонидан камтарак фоидаи хубтар дорад. ина бо як наворша бо мегирем. ҳамдиёрони азиз, ман як 5 метр рафта ба шумо як нишон диҳам меҳнати акай Абдуллоро. ҳамдиёрони азиз, меҳнати акай Абдулло дар ҳақиқат қимат аст. ин парваришро бинед, ин ниҳолро бинед. ҳамдиёрони азиз, ҳозир боз як навори дигар мегирам аз як намуд ангури дигар ки 20 метр шудааст дар як сол. барои чӣ? ва кадоми маъқул шудагӣ бошад, лайк монед, поделитса кунед, илтимос ё рафиқатонро ба гурӯҳи мо даъват кунед. анакалин дарсҳо омӯзем якҷоя ва чӣ гӯем ва Тоҷикистонро ба пеш барем. дар паноҳи худо бошед.